ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. ду китобе ки барои оилаи шумо дахл дорад. яке китоби муҳаббат аст ки зан дар бораи мардон чиро намедонад ва мард дар бораи занон бояд чиро бидонад. ҳама хел китоб аст. ин китоба шумо ёфта мехонед, китоби муҳаббат. ин китоб чи ба шумо чӣ медиҳад? вақте ки шумо ин китобро мутолиа мекунед, шумо муносибати шумо ва муносибататон ба ҳамсаратон, дӯстдоштаатон, чӣ тавр муносибати хуб кардан ба оилаатону ба дӯстдоштаатону ба каси дигар. дар инҷа устод овардагӣ ҳастанд ки чӣ тавр муносибат кард ба ҳамсари худ, ба дӯстдоштаи худ. бисёре секретҳо, то есть бисёре аз сирру асрорҳое ки зан бояд донад ба сирру асрорҳои мардро ва чӣ тавр муносибат кардан бо мард ва ҳамин тавр мард ҳам чӣ тавр муносибат кардан бо зан ва чӣ тавр дар кадом ҳолатҳо чӣ тавр муносибат карданша устод дар ҳамин китоб гуфтагӣ ҳастанд. китоб барои шумо як муқовимаи пушта мехонам, барои шумо аллакай фаҳмотар мешавад. гоҳо миёни шахсони наздиктарин ҳам якдигарфаҳмӣ дида намешавад. махсусан дар муносибати марду зан ин чиз зиёд ба чашм мерасад. агарчи дар ҷаҳони муосир фарқияти ҷинсӣ яъне гендерӣ то андозае кам шуда бошад, ҳам инсоният ба ҷинси марду зан тақсим шудааст ва ҳамин гуна боқӣ мемонад. ба ин ду тараф ҳамдигарфаҳмӣ ва дарк намудани якдигар лозим аст то оилаи ҳамоҳанг ва устувор созмон дода онро аз вайроншавӣ нигоҳ доранд. ин китоб ёрӣ медиҳад ҳамсари ҳаёти худро интихоб кунед, оилаатонро тифоқ ва хонадонатонро аз майдони ҷанг ба макони хушбахтию ороишӣ табдил диҳед. албатта ин китоб барои шумо як фоидаи калон мебиёрад аз муносибат бо ҳамсар. бубинед, ин як масъалаи бисёр як доғи рӯз аст. бовар кунед, ин масъала барои мардуми тоҷик, барои хушбахтии оилаҳои мардуми тоҷик, бовар кунед, ин як масъалаи калон аст. вақте ки шумо ин китобро мехонед, китоби муҳаббат, яъне зан дар бораи мардон чиро намедонад ва мард дар бораи занон чиро бояд бидонад китоб аст. вақте ки шумо ин китобро мехонед, аллакай тамоми сирру асрори ҳамсаратонро, аввалан шумо интихоб кардани ҳамсарро ёд мегиред. ба он нафароне ки оиладор нестанд, барои онҳо муроҷиат мекунам ки вақте ки шумо ин китобро мехонед, аввалан чӣ тавр яъне ки дуруст интихоб кардани ҳамсари ояндаатонро ёд мегиред. баротон муяссар мегардад ки кадом духтарро интихоб кунед ва кадом характерҳое ки духтарҳои имрӯза доранд, кадомашро шумо аллакай мефаҳмед ки кадомаша интихоб кунед. интихоб кардани ҳамсари оянда ин бисёр мушкил аст. дар замони ҳозира бовар кунед, ҳамсара интихоб кардан ин як доғи рӯз шудааст. бисёре аз ман дӯстонам мепурсам, ҳайрон мешавад ки намедонам кира интихоб кунам, намедонам чӣ гуна ҳамсар интихоб кунам. баъд ман ба вай мефаҳмонам манай хел. чунки ман медонам вақте ки ман ин китоба хондам, ман оиладор нашуда будам. ба амри тақдир худо ба шукр оиладор шудем, соҳиби фарзандам ҳастем, худо ба шукр. аз ин китобҳои устод ман бисёр чиз омӯхтам. дар зиндагии ман бисёр чизҳоро омӯхта истодиам. бовар кунед. барои шумо тавсия медиҳам ки албатта ҳамин китобе ки ман гуфта истодиам, албатта ёфта хонед. ин китобҳо барои шумо ҳам дар зиндагиатон, ҳам дар тиҷорататон бисёр фоидаи калон меорад. ва як китобе ки албатта шумо мехоҳед ки дар ин дунё чизе боқӣ монед. албатта аз ҳама чизе ки шумо боқӣ мемонед дар ин дунё, ин фарзандони шумо ҳастанд. ман ба шумо тавсия медиҳам китоби кӯдаки нобиғаи ман. китоби кӯдаки нобиғаи ман китобе мебошад ки шуморо ба таълиму тарбияи фарзанд машғул шудан
шуморо водор мекунад ин китоб ки чӣ тавр фарзандатонро дуруст тарбият кунед. якумин роҳе ки нишон медиҳад тарбияи дурусти фарзанд ва дуюмин роҳе ки ин китоб барои шумо нишон медиҳад фарзандатонро ба илми молиявӣ аз ҳамон хурдсолӣ тарбият кардан. яъне чӣ тавр фарзандатонро аз ҳамон хурдсолӣ бо пул одат кунонидан. яъне бояд фарзанди мо аз ҳамон хурдсолиаш мо бояд ҳама хел направление ҷудо кунем, турӣ кунем ки мисол ҳамон фарзанди мо аз ҳамон хурдсолӣ бо пул чиз идора карданашро ёд гирад. рости гап мо майда будем, падару модар ба мо маблағ намедонанд. акун ин дар амум мо ба шумо гап мезанам, дар ҳамаи мардуми тоҷик ин чиз ҳаст. мо дар деҳот калон шудем. вақте ки мо дар деҳот калон мешудем, дар майдакӣ ба мо суми калон намедоданд. ту гум мекунӣ, ту вай мекунӣ гуфта ҳама хел бо мо психологияшон ҳама хел буд. вале на, мо аллакай барои ин чиза тағйир додан хеле вақт лозим аст ки шумо ин чиза тағйир диҳед. рости гап ман аз сабабе ки ҳама хел психологияи ман буд, ман бисёр китоб хонда истодиам. ҳоло ҳам хонда истодиам ки ман ҳамон психология аз ҳамин мозгам поле тоза кунам. бовар кунед, ин як чизи бисёр муҳим аст. ин чиз бисёр муҳим аст. ва китоб боз ба шумо нишон медиҳад ки чӣ хел фарзандатонро тарбият кунед дар илми молиявӣ ки то 25 солагиаш шахси озод бошад, яъне ки худашро хӯрондан тавонад. то 25 солагиша ҳама хел бояд мо илме тием дар ҳамон кӯдакӣ то 25 солагиш худашро нигоҳ карда тавонад. масалан устод дар ин китоб дар муқовимааш овардаанд, ман ба шумо мехонам. китоби мазкур донишҳои молиявӣ, ташаккули шахсият, муносиботи оилавӣ, дуруст идора кардани тавонистани вақт. ин бисёр муҳим аст. дар пеш гузоштани мақсадҳо мустақилиятро меомӯзонад. дар онҳо ҳиссиёти қарз дар назди ватан ва волидонро тарбият мекунад. барои ҷиҳатҳои пурқуввати кӯдакро донистан ва муайян кардани самте ки ҳангоми ҳаракат ба сӯи он кӯдак метавонад нобиға шавад кӯмак мерасонад. формулаҳое ки дар китоби мазкур оварда шудаанд, кӯдак кӯмак мерасонад ки кӯдакро чунон тарбият намоем то ки вай дар 25-27 солагӣ аз ҷиҳати молиявӣ озоду мустақил бошад. чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтам, мо бояд ҳама хел кӯдакро дуруст тарбият кунем ва дуруст омӯзонем ки то 25-27 солагиаш чӣ кор кунад, яъне ки аз ҷиҳати молиявӣ озод бошад. ҳозир бисёре аз фарзандҳо мебинед, бовар кунед, ҳайрон аст ки чӣ кор кунад. ҳатто намедонад донишҷӯи курси 4-5 шуда истодааст, намедонад кадом направление интихоб кунад, кадом специя интихоб кунад. масалан якчанд шиноси ман дар донишгоҳи тиббӣ мехонанд, аллакай ба 4-5 курс ҳастанд. ҳоло намедонад ки чӣ тавр кадом ихтисосе интихоб кунад. 4-5 курс аст. ва агар ягон нафар дар комментариҳо ягон чиз навистанӣ бошед, марҳамат, ягон чиз гуфтанӣ бошед, метавонед ки нависонед, метавонед ки ягон чиз саволҳо диҳед. албатта видеое ки мо карда истодем, албатта умед дорам ки барои 1% ақаллаш ки аз видеои мо чизе бигирад, ин барои мо хуб аст. ин хуб аст барои мо. хуб, метавонем суҳбатамонро ҷамъбаст кунем ва умед дорам ки чизе барои худатон гирифтед. умед дорам ки рӯзи хуб доред. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.